Ва акнун, дӯстони азиз, чеҳраи саршиноси кишвар Шаҳбоз Сайдаброров, паҳлавони мо, бо ҷудогии сафед ба майдон баромадааст. Бо ҳарифаш аз Аморати Муттаҳидаи Араб Чавашвили Гурам, ки ҷудогии кабуд бавар кардааст. Дарҳол ҳарду паҳлавонон даст ба гиребон мегарданд. Шаҳбоз Сайдаброров, паҳлавони мо, довари марказ сабқатро боз медорад ва шидои нахустро барои паҳлавони мо нишон медиҳад. Ва акнун мебинем, дӯстони азиз, Шаҳбоз Сайдаброров дар муқобили ҳарифаш Чавашвили Гурам чӣ гуна маҳорати худро нишон медиҳад ва як партофти хеле ҳам олӣ нишон медиҳад. Иҷрои усулро хеле дар сатҳи олӣ мекунад, вале ҳарифаш каме худро канор мегирад. Ва Шаҳбоз Сайдаброров соли 2021 дар давлати Грузия дар Гранд-слами Тбилиси дар зери вазни 60 килограмм медали биринҷиро ба даст оварда буд. Ва ҳоло тағйири вазн кардааст, дар вазни зери 66 кило дар тими мунтахаби Тоҷикистон ҳунарнамоӣ мекунад. Бо як шидо муҷозот гардидааст Шаҳбоз Сайдаброров, паҳлавони мо. Хеле оромона гӯштин мегирад Шаҳбоз ва ҳарифаш Гурам Чавашвили, паҳлавони 22 солае, ки намояндагӣ мекунад Аморати Муттаҳидаи Арабро. Ва як партофти хеле ҳам зебо аз дохили пои ҳариф, хеле ҳам як зарбаи хуб зад, ки ин ҳам боис гардид ба имтиёзи вазарӣ. Хеле ҳам ҳолати хуб имкон пайдо кард. Ва биёед, дубора мебинем. Ана ҳамон дастро хеле мустаҳкам гирифт ва аз дохили пои ҳариф хеле як зарбаи қавиву мустаҳкам зад, ки ин боис гардид ба имтиёзи вазарӣ. Шаҳбоз Сайдаброровро мебояд хеле эҳтиёткорона гӯштин бигирад. Аллакай як қадам ба пирӯзӣ наздик мешавад, дӯстони азиз. Навбати дигар даст ва гиребонро хеле мустаҳкам мегирад ва дубора вазаре, ки аз ӯ ситонидааст Шаҳбоз, каме Чавашвили Гурамро ба хашм овардааст. Ва дар ин ҳолат Шаҳбозро мебояд хеле эҳтиёткорона гӯштин бигирад, зеро ӯ як қадам ба пирӯзӣ наздик шудааст. Ва дубора сари китф менишинад, худро фаъол нишон медиҳад Шаҳбоз Сайдаброров. Ва Чавашвили Гурам низ каме хаста ҳам ба назар мерасад. 3 сонияи вақти асосӣ пушти сар мешавад ва паҳлавони мо усулҳои дар заминро мехоҳад истифода барад. Ва Муҳаммадмурод Абдураҳмонов, сармураббии дастаи тими кишвар, аз кунҷи чапи майдон ин сабқатро мушоҳида мекунад ва ба шогирдаш Шаҳбоз Сайдаброров тавсияу маслиҳату медиҳад. Як ҳолати хело ҳам хатарнок барои Сайдаброров. Ва сонияҳои ба шумор боқӣ мондаанд, дӯстони азиз. Шаҳбоз навбати дигар ва фаъолтар мегардад. Ҳарифаш Чавашвили Гурам каме фаъолтар мегардад. Навбати дигар ва аз дохили пой зарба мезанад. 20 сонияи дигар боқӣ мондааст то ба анҷом. Бо як имтиёзи вазари пешсаф мебошад, дӯстони азиз, Шаҳбоз. Ва шидои дуюмро низ нишон медиҳад, дӯстони азиз, довари марказ барои Шаҳбоз Саидаброров. Вале фикр мекунам ин шидоҳо дигар ва як партофти хело ҳам ҷаззобу олӣ, дӯстони азиз. Ана ҳамон партофте ки деррӯ боз интизораш будем. Хело ҳам партофти зебо кард, партофти саривақтӣ кард, дӯстони азиз. Пирӯзии аввали Шаҳбоз Саидаброров, дӯстони азиз, ба кулли мардуми тоҷик муборак бошад. Ва аммо аз ин чеҳраи хело ҳам ҷавону саршинос, ана ҳамин паҳлавоне ки як нафаси тоза мебарорад дар ана ҳамон рақобатҳои минбаъда низ чунин партофтҳоро интизор ҳастем. Хеле ҳам як сабқати ҷолибу диданӣ нишон дод, дӯстони азиз. Табрику аҳсанаш мегӯем, дӯстони азиз. Дубора биёед ба наворҳои сус карда шуда назар мекунем. Сараввал аз дохили пои ҳариф зарба зад ва бори дуюм сари китф нишаст. Ана ҳамин ҳолате ки ӯро ба пирӯзӣ овард ва аз марҳилаи аввал ба марҳилаи дуюм роҳхат гирифт ва бо акнун, дӯстони азиз, лаҳзае фаро расидааст ки дар марҳилаи дуюм паҳлавони мо Шаҳбоз Саидаброров бо ҳарифаш аз Руминия, 23 сол дорад, Лусиан Борс, паҳлавони 23 солаи Руминия, сабқатро шурӯъ мекунад Шаҳбоз Саидаброров ва ҳарифаш дарҳол ба ҳуҷум мегузарад. Ва паҳлавони моро мебояд хеле эҳтиёткорона гӯштӣ мегирад, зеро дар даври аввал, дар марҳилаи аввал ҳарифашро аз Аморати Муттаҳидаи Араб Чавашвили Гурамро хеле бо имтиёзҳои хуб шикаст дод ва ҳоло ҳарифи руминиягиаш Лусиан Борс хеле худро фаъол нишон медиҳад. Муҳаммадмурод Абдураҳмонов ава Шаҳбоз Саидаброров маслиҳату тавсияҳо медиҳад. Ава шидои нахустро довари марказ барои паҳлавони мо нишон медиҳад. Вале ин ҳеҷ шидои аввал ҳеҷ нақше намебозад барои Шаҳбоз Саидаброров. Ҳоло вақт зиёд аст, ӯро мебояд ҳама он қувваву нерӯи иловагие ки дорад онро зам намояд. Ава бо як суръати баланду бо ҳаракатҳои ҷолибу партофтҳои ҷолиб ҳунарнамоӣ кунад. Навбат дигар дасту камари ҳарифро хеле мустаҳкам мегирад Саидаброров. Ава ҳарифаш Лусиан Борс, паҳлавони 23 солаи Руминия, ки дар радабанди ҷаҳон дар ҷои 53 меистад, хело ҳам имтиёзҳои камро ба даст овардааст. Ҳарду ва як ҳолати хело ҳам хатарнок барои паҳлавони мо, барои Шаҳбоз Саидаброров, ҳолати асекоми Борс Лусиан ва худро аз ин ҳолат берун мебарорад. Дӯстони азиз, як ҳолати хеле хуб барои Шаҳбоз Саидаброров, хеле ҳам хуб худро дифоъ кард аз зери чанголи ҳариф, хеле хуб баромад. Ва ин мураббии Борс Лусиан аст ки ба шогирдаш маслиҳат медиҳад. Шаҳбоз навбати дигар бо баровардани як садо дубора сабқатро шурӯъ мекунад. Ӯро мебояд хеле эҳтиёткорона гӯштӣ бигирад, зеро бо чунин ҳарифон Бори нахуст гӯштин мегирад. Аз усулу аз ҳаракатҳои якдигар бехабар ҳастанд. Ба ҳар ҳол бояд хеле эҳтиёткорона гӯштин бигирад. Навбати дигар ва сари китф менишинад Шаҳбоз. Али ҳарифаш ӯро бар замин мепартояд. Аборс Лусиан дар марҳилаи аввал Фернанд Нкеро шикаст дод паҳлавони Гамбияро ва дар марҳилаи дуюм бо паҳлавони мо Шаҳбоз Саидаброров идомаи набард мекунад. Навбати дигар усулҳои бардурӯғро пеш гирифтааст. Борс Лусиан худро фаъол нишон медиҳад. Аввале паҳлавони мо танҳо бо як корди зард муҷозот гардидааст. Оромона дасту гиребони ҳарифро мегирад ва ҳарифаш низ худро каме фаъолтар нишон медиҳад. Дақиқаи охир вақти асосӣ пушти сар мешавад ва каме хаста ба назар мерасад. Борс Лусиан Шаҳбозро мебояд ин ҳолатҳоро истифода барад, зеро хеле хуб гӯштин гирифт дар марҳилаи аввал. Ва як усули дигарро хостааст дохили пои ҳариф зарба занад, вале ҳарифаш низ ин ҳолатро пайхаст намуд. Ду шидо нишон медиҳад барои паҳлавон. Муҳаммадмурод Абдураҳмонов аз канори чап нишаста. Рақобати шогирдаш Шаҳбоз Саидаброровро назора мекунад ва навбати дигар аз дохили пои ҳариф зарба мезанад Шаҳбоз Саидаброров. Ҳамин тавр 4 дақиқаи вақти асосӣ ба поён мерасад. Кор ба вақти тиллоӣ ба Голденско мерасад ва мебинем ки Шаҳбоз Саидаброров паҳлавони мо дар вақти тиллоӣ кадом партофти тиллоиро барои мо тақдим мекунад, барои мо нишон медиҳад. Ҳарифаш низ хело фаъолтар фаъолии худро нишон медиҳад. Бо ду шидо муҷозот гардидааст. Дубора ҳарду даст ба гиребон мегарданд. Лусиан Борс ва як ҳолати хело хатарнок буд барои паҳлавони мо низ. Сонияҳо пушти сар мешаванд, аммо як шидои дигар хатар мекунад барои паҳлавони мо. Борс Лусиан хеле оромона гӯштин мегирад. Шаҳбоз бошад дубора дасту гиребонро мегирад, каме лат мебардорад. Борс Лусиан паҳлавони 23 солаи Руминия, ки ҳарифи Шаҳбоз Саидаброров паҳлавони мо аст, ҳамин тавр дубора бармехезад ва сабқатро идома медиҳад. Гаштаю баргашта бар замин менишинад, иҷрои усул мекунад, танҳо фаъолии худро нишон медиҳад. Дигар ҳеҷ натиҷае намебинем дар ин сабқат. Шаҳбозро мебояд хеле эҳтиёткорона гӯштин бигирад, зеро дар ҳолати пайҳам иҷрои усул кардани ҳарифаш довари марказро маҷбур месозад шидои дигарро низ барои ӯ ҳадя бисозад. Усулҳои партериро мехоҳад истифода барад Лусиан Борс. Ҳарду хеле хаста ба назар мерасанд. Ва дубора довари марказ иҷозат барои гӯштин гирифтан ба ҳар ду медиҳад. Ва дубора Борс Лусиан худро фаъол нишон медиҳад. Шаҳбоз низ хеле ҳам хаста ба назар мерасад, вале ҳоло мо умеди калон дорем аз Шаҳбоз Саидаброров. Ба навбати дигар дастро хеле мустаҳкам мегирад ва мехоҳад партоф кунад. Ҳарифаш худро канор мегирад. Навбати дигар аз дохили пои Шаҳбоз зарба мезанад. Борс Лусиан. 6 дақиқа мешавад ки ҳарду паҳлавонон идомаи набард мекунанд ва як бори дигар сари китф мехоҳад нишинад Шаҳбоз Саидаброров. Аввале ҳолати асекоми усулҳои партериро мехоҳад истифода барад. Сараввал бояд пойро раҳо кунад Шаҳбоз Саидаброров, вале қуввааш басандагӣ намекунад барои пойро раҳо кардан. Ин мураббӣ Лусиан Борс аст ки барои шогирдаш аз кунҷи гилем ва навбати дигар партоф мекунад. Хеле худро хуб дифоъ мекунад Шаҳбоз Саидаброров, аз зери чанголи ҳарифаш озодона мебарояд. Вале чӣ бояд кард? Партофт, иҷрои усул, натиҷа ба даст овардан. Танҳо пирӯз омадан ро бояд шиёри хеш кунад. Гаштаю баргашта бар замин менишинад Борс Лусиан. Навбати дигар ва як партофти дигар мекунад Лусиан Борс, ки ин ҳам ҳарду паҳлавононро хеле хеле хаста ба назар мерасанд. Довари марказ низ ишора барои тартиби яктак кардан ба ҳарду паҳлавонон медиҳад. Ва дубора сабқатро шурӯъ мекунанд Шаҳбоз Саидаброров. Навбати дигар мехоҳад ҳарифашро бо пой ҳаво бидиҳад, вале ин ҳарифи 23-солаи руминиягиаш низ хеле таҷрибаи хуб дорад ва ӯ имкон намедиҳад. Як ҳолати хеле хуб барои партоф кардан, аввале то ба охир иҷро накард, дастро нагирифт. Иҷрои усулро то ба охир накард. Бе гирифтани даст ҳеҷ усуле то ба охир иҷро намешавад. Навбати дигар сари китф менишинад Борс Лусиан. Ава сабқатро боз медорад довари марказ. Ҳарифи Шаҳбоз Саидаброров паҳлавони мо низ хаста ба назар мерасад. Ӯро мебояд танҳо як партофти дигар нишон бидиҳад, як партофте ки ба мисли рақобати гузаштааш худро як бори дигар қавӣ нишон бидиҳад ва ин ҳарифи руминиягиашро аз сари роҳ бардорад. Дар марҳилаи дуюм идомаи набард мекунанд ҳарду паҳлавонон. 8 дақиқа мешавад. Ҳар ду паҳлавонон дар 4 дақиқаи вақти асосӣ ҳеҷ натиҷаеро надидем дар ин сабқат ва 4 дақиқаи дигар дар вақти тиллоӣ низ пушти сар мешавад. Танҳо бо 2 шидо муҷозот гардидааст паҳлавони мо. Ава дубора довари марказ иҷозат барои гӯштин гирифтан ба ҳар ду паҳлавон медиҳад. Навбати дигар дасту камаро хеле мустаҳкам гирифтааст ва ками дигар ҳаракат мекард, дастро мегирифт. Ба имтиёзи ҳавазари хеле ҳам партофташ наздикӣ кард, вале дубора интизор ҳастем чунин партофторо. Навбати дигар дасту камаро хеле мустаҳкам мегирад ва қуввааш барои партоф кардан басандагӣ намекунад. Лусиан Борс низ ва ҳолати хеле хуб барои дар замин нигоҳ доштан, вале ҳарифаш низ хеле қавӣ нишон медиҳад. Ҳар ду паҳлавон сину сол ҳастанд, 23 сол дорад паҳлавони мо Шаҳбоз Саидаброров ва ҳарифаш низ дигар. Ва ҳамин тавр, дӯстони азиз, партоф мекунад Лусиан Борс ва Шаҳбоз Саидаброров паҳлавони мо хеле ҳам кӯшиш кардааст сонияҳову дақиқаҳои аввал, ҳарчанд талош варзид, заҳмат кашид, вале ин варзиш аст, дилшикаста набояд шуд. Ва танҳо тамринҳоро зиёд бояд кард ва дар дигар мусобиқаҳо ширкат хоҳад варзид. Ва ҳамин тавр аз идомаи рақобатҳо маҳрум мегардад паҳлавони мо ва муваффақ мегардад паҳлавони Руминия Лусиан Борс.